Ассалому алайкум. Бачаҳои ҷун, духтарои ҷун, саховатмандо, хайркунандаҳо, ман ачай нами беморам. Ҳами бемори ман як сол шид. Балниса ва балниса ховай. Илтимос менамай шумо. Ай саховатмандо, махсусан ай Раҳими Ғармӣ. Чанд бор дари хонаш рафтам, наёфтамаш. Илтимос менам, ҳамчу модар илтимос менам, ёрдам кунед. Ёрдам кунед, ҳами бачаи бемори ман сиҳат шава. Дар ҳамин моҳи шариф савоб мегиред. Хайрту қабул мешава. Худои таоло хайрту қабул мена. Ҳамин бачама ман сағира ката кардам, майдаҳа сағирашу ката кардам. Дига зӯрм нарасида истодааст. Ва табоба дига зӯрм намерасад. Бояд гуфташа нав кунем, дига зӯрм нарасида истодааст. Як бачама нав аз даст додам. Фикр кунем, фарзанд чӣ хел. Фарзанд надожем. Ҳеҷ бемор як сол шид, гапиш истодам. Зӯрм нарасида истодааст, ки бачаҳои ҷун, эй саховатмандои ҷун, илтимос менамои шумо. Дар хоки по бикушам, бачаҳои ҷун. Илтимос менам, ёрдам кунем, ин бачаи ман ба по бихеза. Ҳамин бачаи ман сиҳат шава. Ки майдаҳак сағираш ката кам фарзандоша бо чӣ накунам. Ай ош ду фарзанд ката карда истодам. Илтимос менам, ки ёрдам кунед, ки фарзандои шумо ката накунам. Худаш каташу кида. Махсусан ман точка будам. Чанд бор дари хонаи Раҳими Ғармӣ рафтам. Эй бачаи ҷун, рафтам, наёфтамат. Илтимос менам, ки ёрдам кун. Ёрдам ки то ин бачаам бихеза.